сахттарин ва мушкилтарин тавба барои мусалмонон аз кадом намуди гуноҳ аст устод? сахттарин ё мушкилтарин? Яъне мушкилтаринаш яъне ки тағйир додани ном аст. Масалан аз ҳама гуноҳи кабира ширк аст, лекин агар ҳамин як лаҳза як дақиқада тавба кунед гуноҳотон бахшида мешавад. аллома бакр абу зайд раҳматуллоҳ алайҳ дар китоби тасмиятул мавлуд гуфтанд ки гуноҳҳоро таъаммул кардам, ногоҳ бузургтарини гуноҳҳо ширк аст, лекин тавба кардан дар як лаҳза мешавад. агарам ба гузаштаҳо пушаймон шавиду қасд кунед ки дига ин корро намекунед, тавбатон бахшида шуд, шумо мусулмон шудед, калима мегардонед, аз ширк ба олами ислом даромадед, тамом, дар як лаҳза, дар як дақиқа камтар аз ин мусулмон мешед, гуноҳатон бахшида мешавад, аз ҳамон гуноҳи калон. лекин як гуноҳе ҳаст ки тавба кардан аз вай ном масофаи дуру дарозро талаб мекунад, ҳатто баъзида намешавад. масалан як одама номи падараш номи безеб аст, падараш гузашт аз дунё, падар номаша тағйир дода намешавад охир. яъне ки тавба кардан ор мемонад. дар фамилиятон истодааст номи фамилии безеб масалан, тағйир додан душвор аст, ё ин ки ҳама ҳуҷҷатҳо ба фалон ном шудагӣ ҳаст, тағйир додан хеле вақт мегирад, яъне ҳам ту як лаҳзада намешавад.